ассалому алайкум тамошобинони азиз. созе нағзаин саломатиё хубай духтарако арзон китс омадем ҳам қаборои новинкаи фасон овардагиян. ҳози якта ба якта ма шумода нишон метиҳам, нархошам мефаҳмонам. хоҳишмандо хоҳен дархост кунен, доставкатон мекунанд. хоҳен хитон биёен бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазини арзон китс. рақамашон ҳаст, барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. духтаро да хотир дошта бошед, анами намуд креслоро нишон дода будем наворда, дутагаш буд. ҳозир бошад бори навда ҳам сетага, ҳам чортагаш омадай. нигоҳ кунен, ҳам кресла мешава, ҳам диван мешава, кудакда. беҳад хушрӯ, удобни, 250 сомон. ина сетагаш, сетагаш 250 сомон. чортагаш бошад, нархиш чанд сомон? 4 300 сомон. нигоҳ кунен, ина чортагаша бинен, калони хушрӯаи мана марамат беҳад удобния. ира бо мешава сиралкада шӯиша. аҷоиб фасонак, ҳам диванча креслачае барои кудак, ҳам мулоимаки хушрӯай мешава ки ина диден замок дора, мачалкаша мегирен, мешӯен. баъд бо мисол истифода мебарен. хушрӯай бо рисункоша бинен, охи ҳар хелая мана ҳар намудак дора, аҷоиб хушрӯ. баъд ина хеле сиделка омадай барои кудак нафтидан. кудакое ки мисол нав ёд мегиранд шиштана, ина барои нафтидан беҳад удобни хушрӯа мулоим. ё чанд сомон? 300 сомон. нигоҳ кунен, диден аҷоиб хушрӯча. метавонед аз иноям дархост кунен, дарав шумода доставка кунанд. фасониша бинен, охе аҷоибак хирсанд мешаванд кудако. метавонен ира шинонену ба ҳазур хӯроки кудакатиен метавонен шиноненша бозӣ кунанд. хулас намеафта безопасни мулоими хушрӯ. 300 сомон бори нав. баъдан духтарако иҷада бо омадагиай нами намуд болишто. и болишта лекин ҳозир мекушоянд нишон метиҳанд, адиёл мешава. адиёли калони хушрӯ 3 размер омадагиая. нигоҳ кунен, анаи майдаш чанд сомон? анаи майдаш 220 сомон. диден болишта лекин нигоҳ кунен чихе адиёли калони хушрӯ мешава. баъд нигоҳ кунен, ҳам материалаш хушрӯай духтарако гармакак мегира. 220 сомон. мана сифаташ беҳтарин. ину борошон ҳамаш бори гуанҷӯай духтаро. сифати бори гуанҷӯ ҳозир ҳатто ай туркида хушрӯ шудагиай. анаи размери калонуш иш чанд сомон? анаи 300 сомонай размери калоншай. нигоҳ кунен духтаро, и як одамаи калонда мешава. диден ина як одамаи калонда ба ҳазур мешава. марамат аз номи канали мо гап занен 280 сомонӣ. ира бинен, ҳам ғавсай, ҳам фасонай, ҳам ҷора бисёр намегира. диден духтарако чихе бо удобни ҷамъ мешава, ҳамчун болишт мешава. анаи размериш чи чанд сом? анаи модел, инаи размериш духтаро 250 сомон. ина марамат иш бо дигар хелтарак шая, размер дигар шай. мана ина размершам хеле калонай духтаро, фақат ки аз дохилиш дига хелваяй, материалш дига хелай. ина диден мулоими фасон. и 250 сомон. як одамаи калонда, одами калонда ба ҳазур мешава. бинен калониша охи чихе хушрӯай. хулас сифатои зури зур, аз ёям новинка. мана баъдан бо ҳаст ваи размери майда, аҷолчои майда барои кудако, барои болои говара, барои коляска. мана сифатои хуб омадагӣ. бори гуанҷӯ катифваи нах ё чанд сомон? 120 сомон. сифати хубуш калонай духтаро. нигоҳ куненда 120 сомон. ина марамат метавонед лавоша вилогдори хушрӯ омада харидорӣ кунен. качествои беҳтаринаш. ана баъдан бо вай овардена курпачо барои матрас барои дуруни коляска. ё чанд пулай? ина 100 сомон. ина 100 сомон. матрасои мулоими хушрӯ ғавсан ба аҳамиятенда. мана хулас иям новинкае. баъд духтарако дар иҷа инчунин ҳаст коляскои хушрӯ, шезлонг, мошинча, ҳама чи доранд. коляскотон ай чанд сум сар мешава? духтаро коляска 350 сомон сар мешава. инами сирха диден?
350 сомонави беҳад хушрӯ удобни сабукак ҳозираш дар ин цветш ҳастай, дига цветош ҳам мебиёя. Ана баъд бо дига модело ҳастай. Ай 350 сомон то чанд сомонро дорем коляска? То 3.5. Ай 350 сомон то 3.5 иҷода шумо метавонед коляска пайдо кунед. Коляскаҳои фасони хушрӯ. Ира бинед охои чӣ хушрӯчанд. Мана аз ами 350 сомон сар меша нархи коляска дар магазини Арзон Kids. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, бинои Корвон Сити, якм ошёна. Мана моделора бинед. Шумо бо метавонед сурат гирен, скриншот кунен, партоеншона. Шумо да фаҳмонанд ки кадомаш чанд сомай чӣ хелай. Мана бинед. Иҷа коляскаҳо тройкаяй, двойкаяй, ҳар хелай. Ана и ваё чандан? Падушкае? 250 сомон. И падушкаи холияя? Ина падушка 250 сомон. И размери калони калонша. Иҷа да бо размери майдаш ҳам ҳаста. Ё чанд сомон? Ина 180 сомона, о 85 сомон. 85 сомон. Размерш ҳам бо айда майдаш ҳам ҳаста, айда калонш ҳам ҳаста. ина духтарако аз иноям хоҳенам хеле падушкачо метонен дархост кунен. Баъд ана ин намуд великчо омадая қахшруан ё чанд сомон? Электронияи 500 сомони ра бинен электронияи марамат дар кор бошад, нависен доставкатон кунанд. Ана ба мошинои электронӣ ҳаст иҷада. Ай чанд сом сар меша мошинатон? Мошинчо 850. Ай 850 сомон мошини электронӣ метонен ки аз ин нуқтаи савдо харид кунен. Мана аз 150 сом пайдо мекунем. Ана ми 850 сомонай чархошон резини электрония ягодама марамат. Баъд ана калонош чанд сомай? Якним таяна? Ё якним азора? 1600 сомон нош якним азора. Ина 1600 сом додама. Ина ягодамо ё ям калонан ё якним азор. Хулас бисёра ина мошинчара бинен охи чихе бисёрай. Шумо нависен суратоша партоен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана бинен фасонишона бинен охи ҳама намудуш ҳастай. Чӣ модели дар корайтона аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Мана мотоцикл, хадунок, ана хевай, самокат ҳама чиз дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Ина нигоҳ кунед хадунокошон чӣ хушрӯай. Баъд бо калбел мепурсанд, калбелои электронӣ ҳастая. Ай чанд сом сар меша? Ай 850 сом. Ай 850 сомон сар меша калбелои анамхе электронӣ фасони хушрӯ. Хулас биёен бо ай пеш бинед. Баъд шезлонг мепурсен. Шезлонго омадагия чанд варианти электронӣ шезлонго омадагия чанд сомаё? И 850 сом, иш 750 сом, 1100 сом, 950 сом, 850 сом. Диден электронный шезлонго 750, 850, 1500 а? 1100. Ха, 1150 ҳама қиматаш. Хулас ина электронияш. Баъд ҳаста ина мод оригиналош. Чанд сомаи? Ина оригиналаш. И электрони нест. Оригинал шай 150 сомон. Ина беҳад чизи даркорӣ барои кӯдакҳои навзод. Марамат бо барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст нависену бо ҳамсӯҳбат шавен. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.